салому алайкум. дар замони Молик ибни Динор як нафаре буд, бо забони имрӯза гӯем безорӣ, кӯчагар, безориҳои кӯча мегӯянд. Ин гуна тоифа мардум дар қариб ки дар ҳар як маҳалла ҳастанд. Аз дасти онҳо мардуми деҳа ба дод омадааст. хулас майнӯш аст, дуздӣ мекунад, ҳамаи гуноҳҳоро мекардагӣ нафаре буд. Молик ибни Динор хост равад як танбеҳе диҳад, як насиҳате кунад. Шояд аз насиҳати ӯ он ҷавон, он безорӣ ибрате гирад ва роҳи ҳақро ҷӯяду аз ин корҳои мекардааш даст кашад. хулас Молик ибни Динор назди ӯ рафт ва якчанд насиҳате барои ӯ кард. Эй мусафед, гуфт он ҷавон, эй мусафед, рав кори худата кун, ту ба ман чӣ кор дорӣ? Молик ибни Динор гуфт, ман туро арза мекунам. Гуфт ба кӣ арза мекунӣ? Кардангир. Гуфт ба шоҳ арза мекунам. Гуфт ман аз шоҳтам наметарсам. Рав чӣ кори карда мегирӣ кун гуфт. Молик гуфт, ман туро ба шоҳи шоҳон, ба Аллоҳ арза мекунам гуфт. Он ҷавон фикр нокарда, шояд инро дониста ё надониста бошад, гуфт ки Аллоҳ чунон меҳрубон аст ки маро мебахшад. Аллоҳ бахшанда аст, гуфт ҳамаи гуноҳҳоро мебахшад. Молик чун марди фақеҳ буд, ӯ медонист ки ин гуфтаҳо чӣ маънӣ дорад ва сархам карду аз назди он ҷавон дур шуд ва ба хона рафт. Чанд рӯз дар фикру андеша буд. Чӣ хел тарбия, чӣ гуна сухане гӯяд ки ба дили ин ҷавон сахт расаду ва аз корҳои кардааш тавба карда барои ҳақ баргардад. Шабу рӯз фикр мекарда, як сухани таъсирбахш ёбад. ва чанд рӯзе кофту боз ва чанд рӯзе оиди ин масъала фикр мекард. хоб ӯро ғафлат кард ва хобаш бурд. дар хобаш садое омад. Гуфт, ё Молик, ту гуфт биё дӯсти моро ғам нате, дӯсти мо аст. Молик тарсид ва аз Молик ибни Динор тарсид ва аз хоб бедор шуд. ба сӯи он ҷавон роҳсипор шуд ва назди ӯ рафт. ҷавон ӯро диду гуфт, эй мусафед, гуфт ман тура гуфтам ки мана ғам нате, мон ба ҳоли худам, чӣ коре кунам кардан мегирам. Молик ибни Динор гуфт, ман туро барои насиҳаткунӣ наомадам. Ман омадам як хабари хуше ба ту расонам. шаб дар хоб дидам, садое омад. гуфт, ё Молик, дӯсти моро ғам нате гуфт. туро Аллоҳ гуфт барои худ дӯст эълон кардааст. он ҷавон ашки ҳасрат рехт ва гуфт, наход он зот мани як гунаҳкорро ба худ дӯст эълон карда бошад. ва боз пурсид, як бори дигар такрор кун. Молик ибни Динор гуфт, дӯсти маро ғам нате. он ду нафар дар он ҷо гирья мекарданд ва ҷавон оҳиста оҳиста гирьякунон аз назди Молик ибни Динор дур шуд. Молик ибни Динор чанд вақт боз он ҷавонро боз мекофт, аммо намеёфт. аз байн солҳо гузаштан Молик ибни Динор ба ҳаҷ сафар кард, зиёрати хонаи Худо рафт ва ӯ ҷавонро дар ӯ ҷо дид. гуфт, хушбаҳолат эй ҷавон, дар ин ҷо ҳастӣ. гуфт, худованд маро дӯст қабул кардааст. ман то ин вақт намедонистам. як маротиба ба хонааш омадам, тавба кардам, меҳмонӣ омадам ба ин ҷо ва дигар аз ин ҷо дур нашудам ва то охири маргам дар ин ҷо боқӣ хоҳам монд, то ба дидори дӯстам мушарраф гардам. хоб дӯстони азиз, ин ҷавон бо як сухан ки гуфта буд Аллоҳ чунон меҳрубон аст, тамоми гуноҳҳоро мебахшад, ӯ ҳатто тавбаам накард. ӯ фақат ин суханро гуфт
بینید الله چگونه مهربان است. او را گناههایش را مغفرت کرد و او را همچون دوست خود اعلان کرد. دوم عبرت از این قصه در آن است که الله با طرزی به خود خاص هر یک فرد را به راه راست هدایت میکند. بینید مالک ابن دینار شب و روز فکر میکرد که چی سخن گوید. یک خواب را به او گفت که برای حکمت شد و این خوابی که مالک ابن دینار دید برای هزارها نفرانی که این قصه را میخوانند و میشنوند و تماشا میکنند، برای آنها نیز عبرت است. یک حکمت الله چقدر سال و تاریخ مردمان را حکمت می‌دهد، عبرت می‌آموزاند. دوستان عزیز، حالا فرصت است توبه کنید. خداوند مهربان است، آمرزنده است، گناه‌های ما و شما را مغفرت می‌کند. خداوند گناه هر یک ما و شما را مغفرت کند و گذشتن را از پل صراط برایتان موفق گرداند. نوشیدن آب کوثر را نیز برایتان میسر گرداند. باقی در پناه الله. السلام علیکم.